баҳодур усмонов ва давлат болтаев дар мусобиқаи шоми бокс ғолиб омаданд. шаби 22 июл дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обии шаҳри душанбе мусобиқаи шоми бокс баргузор гардид. дар ин мусобиқа як қатор мужизанҳои кишвари мо ба ринг баромада ба рақибони худ аз кишварҳои гуногуни ҷаҳон мубориза бурданд. варзишгари тоҷик Дамир Муллабхонов дар рақобати аввали худ бо Георгий Капандазе аз Гурҷистон мусовӣ намуд. хушбахтона Акмал Убайдов бо қарори якдилонаи доварон ба Тайфур Алиев аз Озарбойҷон ғалаба ба даст овард. Некру Салимов низ бошад маҳорати хуб нишон дода бо Абдулазиз Абдупатаев аз кишвари ҳамсоя Узбекистон зафар ёфт. парчамбардори кишвар Баҳодур Усмонов бо варзишгар аз Камерун Кристофер Муаффо рақобат карда унвони қаҳрамонии ИБА Pro Intercontinentalро ҳимоя кард. дар навбати дигар медалдори бозиҳои олимпӣ Давлат Болтаев дар раунди аввал Соломон Андебайро нокаут карда унвони қаҳрамонии ИБА Pro-ро соҳиб шуд. ёдовар мешавем ки раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Мустами Эмомалӣ дар мусобиқаи шоми бокс ба ҳайси меҳмони фахрӣ ҳузур доштанд.